арбоби ҳунари ҷумҳурии Тоҷикистон дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯйдакӣ бастакор Дамир Дӯстмуҳаммедов агар имрӯз дар қайди ҳаёт мебуд 80 сола мешуд. Вай аз ҷумлаи композиторони машҳури кишвар буд ки дар пешрафти санъати тоҷик саҳми босазо гузоштааст. ҳоло яке аз пайвандони марҳум Хуршед Дӯстмуҳаммедов дар микроноҳияи 33-юми шаҳри Хуҷанд осорхонаеро таъсис додааст ки дар он осори бои марҳум, асарҳои эҷодии Дамир Дӯстмуҳаммедов ва он дастовардҳое ки ӯ дар ҷодии фаъолият ба даст овардааст гирд оварда шудааст. Директори осорхона Хуршед Дӯстмуҳаммедов мегӯяд, ин корро вай бо васияти марҳум ки пеш аз маргаш ба пайвандонаш гуфта буд рӯи даст гирифтааст. чӣ ки ҳамҷо ҳаст ҳамаи ҳамин душанбе ва хуни дамирамакам духонаги хонашон ба хуни дамирамакам ҳама чизе ки набошад. просто ман ҳамино як 3-4 рейс дода ҳамаша аз шаҳри Душанбе инҷо кӯчонда соли 2007 сол Абдураҳмон Тошматов шогирди дамирамакам, Маълима Муаттара Ғаниева нависанда, ҳайф ваю нестанд, машон нест, сони Ҳусейнов Абдураҳмон ака директори ассоатсияи соҳибкорон, сони Амакпочон олимана падарашон нависанда Маҳкам Пӯлод, ҳамин 4 кас як маслиҳат кард ҳамиҷа осорхона шудем. имрӯз санаи 6 август зодрӯзи марҳум Дамир Дӯстмуҳаммедов аст. ҳамасола хешону пайвандон ва шогирдонаш ба ин осорхона омада ёди солҳои гузашта мекунанд. яке аз шогирдони марҳум композитор Абдураҳмон Тошматов мегӯяд, устодаш замони шӯравӣ дар ҷоддаи кору фаъолияти хеш барои ҳама намуна буд. марҳум ягона бастакор оҳангсозе буд ки 5 опера навиштааст. Дамир Дӯстмуҳаммедов дар ҷоддаи санъат аз композитори оддӣ то вазифаи раиси иттифоқи композиторон ва дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои зиёд кору фаъолият кардааст. бо як ифтихор мегӯям ки ман шогирди яке аз композиторони машҳури Тоҷикистон ки барои рушду намои амин соҳаи санъат ба хизматҳои шоҳона кардагӣ солҳои дароз раиси иттифоқи композиторон буданд, дар вазорати фарҳанг солҳои дароз кор карданд. бӯстон 1, бӯстон 2 фестивалҳои ҷумҳурӣ ба ино раиси ҳакамон буданд. театри драмавии опера балети ба номи Садриддин Айни вазифаи директор ва бисёр солҳои дароз кор карда аксарияти композиторона барои асарашона барои ин театр нишон доданд. ҳамчун роҳбар, ҳамчун маслиҳатгар, ҳамчун насиҳатгар бисёр хизматҳои шоён кардагӣ. овони кӯдакии марҳум дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе гузаштааст, аммо пайвандонаш аз шаҳри Хуҷанд низ буданд. ҳамаи он лавозимоте ки дар осорхонаи марҳум мавҷуд аст, баъди вафоташ аз ҷои истиқоматии ӯ яъне шаҳри Душанбе ба Хуҷанд оварданд. ҳоло масъулини осорхона тасмим доранд баъди хуб шудани вазъи эпидемиологӣ хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва кӯдакони синни боғчаро ба ин осорхона даъват кунанд, то ин ки онҳо низ аз осори ғании санъати тоҷик ва мусиқии зинда огоҳ шаванд. ҳамин хусусан мактабхонҳоро, боғчаро ба навбат ҳаминҳоро ба навбат даъват кунему дар як рӯз як коллектив ё дар як ҳафта як коллектив омада ҳамин музеяро тамошо кунанд ва аз асарҳои Дамир Вахидович бохабар шаванд. инҷо бана 2 фортепиано ҳаст, асарҳои 2 фортепиано нестиги асарҳо ҳаст, асарҳои сабтӣ ҳаст, операҳои бачагона ҳаст. аз инҳо яъне намунаҳо гӯш кунанд. композитори маъруфи тоҷик Дамир Дӯстмуҳаммедов соли 1941 дар шаҳри Тошканд таваллуд шудааст. ҳанӯз аз овони кӯдакӣ ба санъату мусиқӣ шавқи зиёд дошт. баъди таҳсил дар омӯзишгоҳи мусиқии шаҳри Душанбе ва консерваторияи шаҳри Москав дониши худро сайқал дода ба навиштани опера оғоз кардааст. маҳз кӯшишу ғайрат ва фаъолияти хуби эҷодӣ буд ки бо муваффақиятҳои назаррас ноил гаштааст. композитор Дамир Дӯстмуҳаммедов санаи 9 апрели соли 2003 дар синни 60 солагӣ вафот кардааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.